بینندگان عزیز، هفتم مای سال 2024 می باشد و من و подписчиков و обуначиҳо фаҳмоданам ки ангур гул кардаш чи аст оли аз гул фуромадаш чи аст. Бисёр дар YouTube ман канал дорам ангур ва буғ. Чанд кас наистондаст ки хомток вақти гули ангур намекунанд ту нодуруст кардӣ. Бачо ангур оли гул накардааст. Ҳаминро гул кард ҳисоб намекунанд, ин оли гул накардааст. Ин вақти калонтар мешаду калон мешаде то иҷо мефураду танаш сафедча мебурояд, калпачоку мерезад, ана вайро баъд гул кард мегӯянд. Ин ҳоли гул накардааст. Ин хушош буромадагӣ ин ҳоли гул накардааст. барои аввай шумо вақте ки менависед донистамонед ки ин ҳоли гул накардааст. Вақти хомтокаш аст. Гул кард дигар аст. Вақти гул карданашро ман ба шумо нишон медиҳам. Албатта нишон медиҳам. Албатта ҳам ин гул кардашро нишон медиҳам. Ана ин гул накардааст оли. ولی تو گل کردن خیلی وقت است. قریب 20 روز دیگه وقت است. آن همین است گل کرد یا نکرد. آن این یعنی که ولی گل نکرده است. تو گل کردش 20 روز دیگه وقت است.